Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. Фурсати нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад фаро расид ва мову шуморо боз рӯбарӯ сохт. Дар баробари инъикоси ҷиноятҳои бостоби васеъи ҷамъиятӣ дошта, коргузории милитсияи суғдро баҳри таъмини адолати ҳуқуқӣ, муборизаву пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва осоиштагии ҷомеа дар барномаи имрӯза нишон хоҳем дод. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои барнома. Мадри Бадрашк ҳамсар ва ягона писари худро ба ҳалокат расонид. Тафсилоти куштори бераҳмона. Дар шаҳри Бустон сарроф ҳадафи ҳамлаи ғоратгарона қарор гирифта, маблағи калони пулиро аз даст дод. Мошиниш рафт, алишкат ҳамҷода дидим ки мошинаш да сумҳай. Баъд дидим баъд ҳамин фикр дадам ки ҳамин сумоша гирам. Тамаҷҷӯӣ бо таҳдид. Сокини ноҳияи Рӯдакӣ бо роҳи иръоб аз ҷавонзане пул талаб карда ба дасти милитсия афтод. Суратҳои бемаъна гирифтам. Гуфтам агар мақсад ман ҳамин қабул натӣ суратҳои тамом дар интернет мепартам, тра беоврӯ мекунам. Милитсия ба истифодаи маводи тарфгарӣ роҳ намедиҳад. Бароям бачаҳо гирифтам. медонистед ки ҳамин кирдори шумо ҷиноят аст дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нест муомилоти ҳамин чизо? Хо, медонистем. Бо роҳи тафтишотӣ ҷустуҷӯшаванда ба мақомот таслим шуд. тақдими шиноснома дар фазои тантанавӣ. ба шарҳи ин ва дигар хабарҳо таваҷҷӯҳ намоед. Милитсия дар рӯзҳои соли навӣ ба истифодаи маводҳои тарфгарӣ роҳ намедиҳад. Бо ҳамин мақсад кормандон дар минтақаҳо сафарбар ва қонуншиканиҳоро ошкору пешгирӣ менамоянд. Давоми 10 рӯзи моҳи декабр мақомоти милитсияи вилоятии Суғд 3 ҳолати ҷиноятиро ошкор ва зиёда аз 62 000 маводи тарфгарӣ мусодира намуд. ҳарчанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2008 инҷониб воридот, хариду фурӯш ва истифодаи маводҳои тарфгариро манъ карда ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ пешбинӣ намуда бошад ҳам, мутаассифона дар арафаи иди соли нав муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгарӣ ҳамоно мушоҳида мешавад. Кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳрванд Абилов Ильёс Ҷурабоевич, соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Меҳрободи ноҳияи Аштро дар муомилоти маводи тарфгарии гумонбар ва дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ӯ 32 000 маводҳои тарфгарии садодиҳандаи намуди Трения, ба истилоҳ хлопушка ва 8 адад оташфаввора ё салютро мусодира намуданд. қадар миқдори калонро куҷо мебурдед шумо? Ба Ашт мебарам. Ба нияти фурӯхтан? Не, бароям бачаҳо гирифтам. медонистед ки ҳамин кирдори шумо ҷиноят аст дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нест муомилоти ҳамин чизо? Хо, медонистем. чӣ шуморо водор кард ки бо дидаву дониста ҷиноят содир кунед? Хатогие кардем. ба даст овардани даромади пулӣ, дилхушӣ аз садо ё фаввораҳои оташангези маводи тарфгарӣ омилҳое мебошанд ки афроди алоҳида дидаву дониста талаботҳои қонунро нодида мегиранд. Давоми 10 рӯзи моҳи декабр мақомоти милитсияи Суғд 3 ҳолати ҷиноятиро ошкор ва 62 600 адад маводи тарфгарии намуди Трения ва 8 адад салют ё оташфаввораро аз сокинони шаҳру ноҳияҳои Ашт, Истаравшан ва Деваштич мусодира намудааст. Нодида гирифтани талаботи қонун гумонбаршуда Ильёс Абиловро ҷавобгар сохт, зеро тибқи талаботи моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. Мақомоти корҳои дохилии вилоятии Суғд ба маълумоти шаҳрвандон бори дигар мерасонад ки муомилот ё хариду фурӯш ва истифодаи дилхоҳ маводи тарфгарӣ кирдори ғайриқонунӣ буда аз ин гуна амалҳо худдорӣ намоянд. дар вазъияти тантанавӣ супоридани шиноснома ба хонандагон 2 сол мешавад ки бо дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ барои хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирӣ ҳамчун ӯҳдадории хизматӣ муқаррар шудааст. дар шаҳри Гулистон ҳамин гуна чорабиниро гузаронида ба хонандагон дар фазои тантанавӣ шиноснома супориданд.
хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Гулистон дар якҷоягӣ бо масъулини шӯъбаи маориф ва комиссия оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки шаҳри мазкур бо мақсади таъмин намудани фармоиши якҷояи вазорати корҳои дохилӣ ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ ҷиҳати таъмин намудани хонандагони ба синни 16-солагӣ расида бо шиноснома нақшаи корӣ тартиб дода фаъолияти муштарак мебаранд. Дар оғози моҳи декабр марҳилаи навбатии корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо хонандагон дар шаҳри саноатии Гулистон оғоз ёфт, ки то ҷанбасти соли хониши 2022-2023 идома хоҳад ёфт. Ҷамъовади тантанавии навбатӣ дар толори мактаби санъати шаҳр бо иштироки хонандагони се муассисаи таълимӣ, гимназияи рақами 1, мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ва 14 баргузор гашт. Дар чорабинии мазкур таваҷҷӯҳи хонандагон барои саривақт таҳияи шиноснома, ҳифзу нигаҳдорӣ ва истифодаи он дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҷалб гардид. Сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон майёри милитсия Сулаймон Тағои Муродзода маълумоти заруриро оид ба тартиби ҳуҷҷатгузорӣ ва қоидаҳои шиносномадорӣ ба ҳозирин расонид. Таъкид гардид, ки ҳар шахси ба синни 16 сола расида ӯҳдадор аст шиносномаи шаҳрвандӣ дошта бошад. Ҳамчунин оиди кафолатҳои давлатӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандии соҳиби шиноснома маълумот дода шуд. Дар идома мудири маориф Дилрабо Каримӣ ва сармутахассиси комиссия оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон Матлуба Сатторова баромад намуда, ҳадафи асосии чорабиниро фаҳмониданд, ки дастрасии хонандагон ба шиноснома ва интихоби мустақилона доштани онҳо дар касбомӯзӣ ва дигар муносибатҳои ҷамъиятӣ мебошад. Дар ин чорабинӣ 25 нафар хонандагон дар вазъияти тантанавӣ соҳиби шиноснома гардиданд, ки хаткунанда ва довталаби донишҷӯӣ мебошанд. ҳайати шахсии хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон шиносномаҳои омодагардидаро ба соҳибонаш супорида, фазои хотирмонеро ташкил намуданд, ки муҳиммияти шиноснома дар ҳаёти шахсро тасдиқ менамояд. мо бо ҷамъи ҳамсинфонам ба шӯъбаи корҳои дохилӣ якҷоя ба супоридани шиносномаи худ рафтем ва дар муддати кӯтоҳ ба мо шиносномаро супориданд. имрӯз боиси ифтихор аст, ки моро дар ҷамъомадӣ бо тантана бо шиносномаҳо тақдим карданд ва мо аз он хурсанд ҳастем, ки мақомоти милитсияи шаҳрамон даъвати моро рад накарда омада моро бо чунин шиносномаҳо тақдим карданд. қабули дастаҷамона ва дар вазъияти тантанавӣ супоридани шиноснома ба хонандагон 2 сол мешавад, ки аз тарафи масъулини хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ ҳамчун ӯҳдадории хизматӣ муқаррар шуда аз тарафи роҳбарияти хадамот назорат ва натиҷагирӣ карда мешавад. Давоми 11 моҳи соли 2022 дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон ба 638 нафар бори аввал шиносномаи умумии шаҳрвандӣ таҳия карда шудааст ва дар 15 муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр масъулини хадамоти мазкур 27 вохӯрӣ ташкил намуда бо хонандагон мулоқоти дастурӣ гузарониданд. мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод аз содиршавии ҷинояти одамкушӣ бо бераҳмии махсус хабар медиҳад. Ин ҷинояти хунин дар ҷамоати шаҳраки Меҳнатобод содир шудааст. гумонбаршуда Зокир Азамов ҳамсари 36 сола ва фарзанди 9 солаашро ба ҳалокат расонида ҷасади онҳоро сӯзонидааст. гумонбаршуда баъди фирори 4 рӯза ва пинҳон шуданҳо боздошт гардид. ҳодисаи даҳшатнок одамкушӣ бо бераҳмии махсус сокинони шаҳраки Меҳнатободи ноҳияи Зафарободро хело нороҳат кард. субҳи барвақти санаи 28 ноябр баъди воқиф шудан аз ҳодисаи сӯхтори манзили истиқоматӣ дар кӯчаи Азимӣ ҳавлии рақами 1, ки он ҷо оилаи Азамовро истиқомат мекарданд, мардуми ба ҷои ҳодиса омада ҷасади соҳибхона Азамова Фирӯза Тошпулотовна соли таваллудаш 1986 ва фарзанди ягонаи хонадон Азамов Саёдҷон Зокирович соли таваллудаш 2013-ро бо аломатҳои марги маҷбурӣ ва оташзада дарёфт карданд. дар рафти аз назаргузаронӣ ва санҷиши ҷои ҳодиса гурӯҳи фаври тафтишотӣ аз иқдоми ҷинояте хабардор шуд, ки содиркунандаи ҷиноят мехост пинҳон монад. ин аввал бо истифода аз олоти тезу бурранда ба ҳалокат расонидани ҷарбдидаҳо ва бо истифода аз сӯзишвории бензин оташ задани ҷасади онҳо мебошад. сарбастагии ҷинояти махсусан вазнин дер давом накард. бо созмон додани гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби кормандони шӯъбаи куфтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти прокуратураи ноҳияи Зафаробод ва роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ асрори ҳодисаи хунин ошкор гардид. коркарди фарзияи оперативӣ дар хусуси даст доштани шавҳари хонадон шаҳрванд Азамов Зокир Эшонбобоевич соли таваллудаш 1985, ки берун аз ҳудуди ноҳияи Зафаробод айниқтараш дар шаҳри Конибодон ба мардикорӣ машғул буд, гумонбарии ӯро
тасдиқ намуд. ҳарчанд гумонбаршуда кӯшиш намудааст ки кирдори кардааш пинҳон монад. чунончи рӯзи ҳодиса Зокир Азамов аз бозори баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров олоти табар ва аз як сокини ҳамин ноҳия дучархаи бо сӯзишворӣ ҳаракаткунанда харидорӣ намуда бо истифода аз он шабона тахминан соатҳои 21 шаб ба ноҳияи Зафаробод меояд. Илова бар ин баъди дучархаро бо сӯзишворӣ таъмин намудан 3 литр сӯзишвории бензин дар зарфи пластмассиро низ бо худ мегирад. тавре гумонбаршуда нишон дод медиҳад истифода набурдан аз нақлиёти мусофиркашонӣ ба он хотир будааст ки ӯро шиносу ҳамсояҳо набинанд. эҳтиёткории дигар ин ҳаракат кардан аз кӯча ва заминҳои саҳроии беодам ва тариқи девор ворди манзили истиқоматӣ шудан аст, дар сурате ки метавонист тавассути дари даромади ҳавлӣ ё бо садо огоҳ кардани ҳамсар вориди хона шавад. ҷабрдидаҳо дар ҳуҷраи хоб ҳадафи ҳамла қарор гирифтанд. бо расонидани зарбаҳои пайдарпай бо истифода аз олоти табар онҳо дар ҷойгаҳи хоб бераҳмона ба ҳалокат расонида мешаванд. нисбати занат чӣ ғараз доштӣ? чӣ ба фикр кардӣ нисбати занат? муомила набудме? рашк мекардӣ? шубҳа кардан дар хислату рафтори зан Зокир Азамовро аз шавҳари ғамхор ва падари меҳрубон ба нобудсозандаи ҳаёти ҳамсар, ягона фарзанд ва содиркунандаи вазнинтарин ҷиноят одамкушӣ талқин кардааст. дар ин ҳолати ҷинояти маҳз рашку бадгумонӣ фазои солими оиладориро доғдор намудааст. феълан бо дастрасии талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ одамкушӣ мақомоти прокуратураи ноҳияи Зафаробод парвандаи ҷиноятӣ оғоз намудааст. мавриди зикр аст ки гумонбаршуда фирор аз ҷои ҳодиса ва пинҳон шуданҳои 4 рӯза боздошт гардид. акнун ӯро мебояд подоши амали худро бинад. таассуфовар он аст ки новобаста аз татбиқи ҷазои вазнин нисбати содиркунандаи ҷиноят наметавон ҳаёти аз даст рафтаи 2 нафарро дигар бора барқарор намуд. идомаи барнома. дар шаҳри Бӯстон сарроф ки бо забони гуфтугӯӣ маъмулан валючик мегӯянд мавриди ҳамлаи ғоратгарона қарор гирифта сомонӣ ва асъори хориҷияш ки бо пули миллӣ наздик 500 000 сомониро ташкил медиҳад аз ҷониби 2 нафар тасарруф шудааст. милитсияи шаҳри Бӯстон бо изи гарм ҷинояти дараҷаи хафнокияш махсусан вазнинро ошкор ва гумонбаронро боздошт намуд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон тавонистанд баъди муроҷиати ҷабрдидаи ҳадафи ҳамлаи ғоратгарона қарор гирифта сарроф ё ба истилоҳ валючик Умарҷон Усмонхӯҷаев соли таваллудаш 1980 ки ду шахси номаълум санаи 1 декабр тахминан соатҳои 20:40 дақиқа дар назди бинои истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи 25-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистони шаҳри Бӯстон бо истифодаи зӯроварӣ ҷуздонашро тасарруф намуда ба ӯ зарари махсусан калон расониданд, бо изи гарм ҷинояти дараҷаи хафнокияш махсусан вазнинро ошкор намоянд. тавре милитсияи шаҳри Бӯстон иттилоъ медиҳад ҷинояти мазкур ғоратгарии таҳриррезишудае мебошад ки бо омодагии пешакӣ содир шудааст. шаҳрванд Отаҷонов Шерзод Равшанович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон ва ҳаммаслаки ӯ Жураққулов Убайдулло Бобоҷонович соли таваллудаш 2000 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияи Хуросон гумонбароне мебошанд ки бо истифодаи зӯроварӣ ҷуздони соҳибкорро тасарруф намуданд ки дар дохили он 260 000 сомонӣ, 11 000 евро, 350 000 рубли русӣ ва $1800 мавҷуд буд. тобистон омадам ба ҳамон ҷое ки сум алиш мекунам. онҷо омадам сум додам ки алиш кунам, сумаш набуд, мошинаш рафт алиш кард. ҳамонҷода дидам ки мошинашда сум ҳай. баъд дидим баъд ҳамин фикр дадам ки ҳамин сумоша гирам. ҳарду гумонбаршуда гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта қаблан барои дуздиву ғоратгарӣ суд шуданд. маҳз содир намудани ғоратгарӣ ва ба даст овардани даромади муфт онҳоро муттаҳид кардааст, ҳарчанд қаблан ҳамдигарро намешинохтанд. гумонбаршуда Шерзод Отаҷонов баъди омӯзиши реҷаи корӣ дарёфти маълумот оиди маблағи пулӣ ва муносибати бепарвоёнаи Валючик
дар самти нигаҳдорӣ ва ҳамлу нақли пули нақд бо дӯстони ҷиноятиаш ки дар Федератсияи Россия дар муассисаи ислоҳӣ адои ҷазо менамоянд гуфтугӯи телефонӣ анҷом дода дар баробари расонидани маълумоти мазкур сафарбар намудани иҷрокунандаеро дархост менамоянд ки дар амалӣ гардонидани ҳадафи яғмогарӣ кӯмак расонад. маҳз бо роҳнамоии онҳо Убайдулло Жураққулов ва Шерзод Отаҷонов бо ҳамшинос соҳибкору ғофилгир ва сармояи ӯро ки ба 524 000 сомонӣ баробар буд тасарруф менамоянд. ай мошинаш якта сумкаи варзиширо гирифт фуромад. мо медонистем ки дар ҳамон сумкаи варзишӣ сум буд. мо ба амрам буда чӣ кардем, пеш рафтем. мақсад шапошап кардем, баъд сумкаро гирифтам, гирехтем. баъди муроҷиати ҷалбдида мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон амалиёти боздошт эълон намуда бо сафарбарии қувваҳои мақомоти таъминкунандаи амният ҳудуди шаҳрро иҳота ва бо изи гарм саркардаи ҷинояти ғоратгарӣ шаҳрванд Шерзод Отаҷоновро дар ҳудуди шаҳри Бӯстон ва бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бо гузашти чоршабонарӯз гумонбаршуда Убайдулло Жураққулов дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ дастгир карда шуд. қисме аз далелҳои шаъӣ баробар ба 283 124 сомонӣ маблағи пулӣ тасарруфшуда аз ӯ дарёфт гардид ва ҷомеа аз ҳузури афроди хавфноки зараррасони моликияти мардум эмин монд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. пул надиҳӣ беобрӯят мекунам. бо ҳамин шеваи тамаҷҷӯӣ Наим Исматов сокини 31-солаи ҷамоати деҳоти чортепаи ноҳияи Рӯдакӣ занеро дар ноҳияи Ашт таҳдид намуда маблағи пулӣ ситонидааст. баъди муроҷиати ҷабрида ба мақомоти милитсия пеши роҳи тамақкор гирифта шуд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ашт дар асоси ариза ё муроҷиати ҷавонзани 32-сола сокини шаҳраки Шайдон ба ҳаракатҳои ҷиноятии шаҳрванд Исматов Наим Каримҷонович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи маҳаллаи Ҷӯйбодоми ноҳияи Рӯдакӣ нуқта гузоштанд. гумонбаршуда бо таҳдиди беобрӯ намудан бо усули ироб ҷавонзанро манбаи даромад қарор дода буд. сари вақт муроҷиат кардани ҷабрдида ба мақомоти милитсия имкон дод дар оғози тамаҷҷӯӣ пеши роҳи тамаҷҷӯиву тахаллубкории гумонбаршуда гирифта шавад. гумонбаршуда Исматов моҳи июни соли 2022 бо ҷабрдида шиносоӣ пайдо намуда муносибати маҳрамонаашонро тариқи телефон наворбардорӣ ва минбаъд бо таҳдиди оне ки маълумот дар хусуси муносибат доштанашонро ба пайвандонаш хабар медиҳад ё дар шабакаҳои интернетӣ паҳн намуда ӯро беобрӯ мекунад маблағи пулӣ талаб кардааст. бо мақсади ҳифзи сирри шахсӣ ҷабрдида санаи 3 ноябр тариқи хизматрасонии бонкии Душанбе Сити ба гумонбаршуда 500 сомонӣ ирсол намудааст. Я духтар қати анҷа ба воситаи телефон қатиш гав мезадум, хонашон рафту биё кардум. Анҷа қати он духтар бисёр рафту биё кардум, он духтар пул талаб кардум. ба кадом мақсад маблағи пулӣ талаб кардиш? ба мақсаде ки веора суратҳои бемаъне гирифтум. гуфтум агар мақсад ман ҳамин қапл натӣ суратҳои траман дар интернет мепартум тра беоврӯ мекунам. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда тафтишоти пешакӣ маълумот медиҳад ки қаблан барои муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ва дуздӣ 4 маротиба суд шудааст. ба таъкиди милитсияи ноҳияи Ашт маҳз муроҷиати саривақтӣ ба мақомот ҷабрдидаро аз доми тамақкорӣ наҷот дода пеши роҳи идомаёбии ҷиноят гирифта шуд. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда Наим Исматов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар боздошти ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда саҳм мегузорад. кӯмак бо равиши тафтишотӣ бо истифода аз меъёрҳои қонунҳои амалкунанда услуби корбариест ки натиҷа медиҳад. дар мақомоти корҳои дохилӣ боздошти ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда самти афзалиятнок маҳсуб меёбад ва тамоми шӯъбаву хадамотҳо вазифадоранд ки баҳри боздошт ва коҳиш додани сафи ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда саҳм гузоранд. дар ин самт на танҳо чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ балки корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва амалу равишҳои тафтишотӣ низ фаъолияти натиҷабахш дошта метавонад. чунончи муфаттишони шӯъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо татбиқи амалҳои тафтишотӣ ҳозиршавии ҷустуҷӯшаванда Наврӯзов Ҷунайниддин
Саидович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ палдораки ноҳияи Мастчоҳро ба мақомоти таҳқиқу тафтишот таъмин намуданд. Дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ нисбати номбурда ва бо 3 нафар ҳаммаслакони ӯ моҳи июни соли 2022 барои ба муомилот баровардани 2 килои 40 грамм воситаи нашадори намуди героин ки мақсад доштанд ба хориҷа интиқол диҳанд, тибқи талаботи моддаҳои 200 қисми 4 муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ва 289 кодекси ҷинояти қочоқ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида бо ҷурми нашаҷаллобӣ дар кофтукоф қарор дошт. این بگریختن نمیشه. اون چیزی در کوچه میگون و همش درو، همش 100%. اطراف کارگری میلیتسیا همه طرف یاردم شده. شیمون شدم کمتر دیر آمدم. میفهمم همه خیلی بر وقت می آمدم. گناهی کردم جزاش بینم. бурдани корҳои фаҳмонидадиҳӣ бо волидайн ва пайдо кардани алоқа бо ҷустуҷӯшаванда Ҷунайниддин Наврӯзов ба муфаттиш имкон дод роҳи қонунӣ бартараф кардани таъқиби ҷиноятиро ба ҷустуҷӯшавандаи пинҳоншуда фаҳмонад. баровардани хулосаи зарурӣ ва ҳамкорӣ бо тафтишоти пешакӣ баҳравар гардидан аз сабукиҳои қонун аст, зеро ин ягона роҳест ки минбаъд бо гузашти марҳилаи тафтишотию судӣ ҳаёти осоиштаи дилхоҳ ҷустуҷӯшавандаро таъмин хоҳад кард. чун ҳамешагӣ дар ин бахши барнома аз фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ ва ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг хабар хоҳем дод. итминон дорем ки дидани чунин ҳодисаҳо маърифати иштирокчиёни ҳаракатро баланд намуда дар замири онҳо бо интизомиро талқин мекунад. риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ метавонад ба ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин анҷомад. аз ин лиҳоз иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро зарур аст барои ҳифзи саломатии худ эҳтиёткор бошанд. санаи 4 декабр тахминан соатҳои 17:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш 0300ML02 Раҳматов Илёсҷон Илҳомҷонович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Ашт дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабой Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ аз уҳдаи дораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Саматова Азиза Азамҷоновна соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабой Холматови ноҳияи мазкур ки роҳро аз тарафи рост ба тарафи чап убур мекард пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард аз ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ба маълумоти иштирокчиёни ҳаракат мерасонад ки аз сабаби сард гардидани ҳаво ва боридани барф дар баъзе минтақаҳои роҳ туман фаромада ҳаракати воситаи нақлиёт ва пиёдагардон мушкил мегардад. дар чунин шароит ронандагон бояд суръати ҳаракатро аз меъёри муайяншуда зиёд накарда ба талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳ қатъиян риоя намоянд. ҳамзамон пиёдагардонро зарур аст роҳро танҳо аз гузаргоҳҳои пиёдагарди махсус пешбинӣ гардида убур намоянд, то ин ки ҳаёти худ ва атрофиёнро аз хатар эмин нигоҳ доранд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. тамошобинони арҷманд, тинҷиву осоиштагӣ дар ватан ва маърифати баланди ҳуқуқи ҳар як сокини он дар баробари сиёсати мубориза бо ҷинояткорӣ пешрафти кори милитсия аст. ҳайати шахсии милитсияи Суғд ба шумо рӯзгори ободу осоиштаро таманно менамояд. бигзор хушҳоливу барор ҳамсафаратон бошад. хайр.